дар доираи соли маърифати экологӣ эълон гардани соли 2024 бо ибтикори сароясати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таҳти унвони Душанбе шаҳри сабз конференсияи илмии экологӣ доир гардид. Конференсияи илмии экологӣ дар мавзӯи Душанбе шаҳри сабз бо иштироки кормандони сароясати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе аҳли раёсати Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ доираи васеъи олимону донишмандони соҳавӣ дар доираи амалигардонии барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва нақша чорабиниҳои муштарак дар доираи рӯзи байналмилалии ҳифзи муҳити зист бахшида ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028, соли маърифати экологӣ дар шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид. Гуфта шуд, ки барои боз ҳам беҳтар намудани муҳити экологии кишвар бешазорҳоро бештар бунёд кардан лозим аст, зеро бешазорҳо гази карбонро фурӯ бурда, фазои экологиро дар ҳолати тоза будан ҳифз менамоянд. ҷиҳати бартараф кардани оқибатҳои экологӣ, таҳияи механизми мубориза бо ифлосшавии ҳавои атмосфера муҳим арзёбӣ гардид. Шашумин конференс аст, ки дар муассисаҳои таълимӣ ҳам оливу ҳам миёна ва муассисаҳои касбию техникии шаҳри Душанбе бо ибтикороти бевоситаи сароясати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардида истодааст ва мутмаинам, ки чунин як роҳандозӣ гардидани чунин як конференсҳо, нишастҳо, суҳбату вохӯриҳо вобаста ба баланд гардидани маърифат ва тарбияи экологӣ дар ҷомеа ва расондани ҳадафҳои дар пешгузоштаи мақомоти шаҳрдорӣ вобаста ба татбиқи дастуру супоришҳои аз ҷониби мақомоти шаҳрдорӣ дар бораи ба шаҳри сабз таблид додани шаҳри Душанбе дода шудааст. Дар ин самт корҳои назаррас амалӣ гардонда шуда ва дар маҷмӯъ барои ободониву созандагии шаҳри Душанбе корҳои назаррасро анҷом дода бошед. олимону мутахассисон дар ҷараёни конференсияи илмии экологӣ дар мавзӯоти баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ, асоси беҳдошти муҳити зист, нақши кабудизоркунии маҳал дар нигоҳдории рушди устувор, роҳҳои бартараф намудани партовҳо дар таъмини бехатарии аҳолӣ, Душанбе пешоҳанги корҳои ободонию созандагӣ, зарурияти баланд бардоштани маърифати экологӣ дар замони муосир, энергияи барқароршаванда, масъалаҳо ва тамоюли рушд ва баланд бардоштани маърифати экологии ҷавонон маърузаҳо карданд.